пас гаштани даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар шаҳри Левакан имконият фароҳам овард чанде аз ҷавонони соҳиби истеъдод маҳорати худро сайқал дода бо довталаб гаштан дар ин озмун ҳунару малакаи навозандагӣ, овозхониву оҳангсозӣ ва рассомию тарроҳии хешро ба аъзои ҳакамон нишон ва ба мардуми диёр муаррифӣ созанд. ман тури 4 сол аст ки дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман ширкат меварзам. кӯшишҳои устоз ҳастанд ки мо то даври ҷумҳуриявиро хат гирифтаем. ман орзу дорам ки на танҳо дар озмунҳои дохилӣ, балки берун аз кишвар ҳам иштирок варзида номи Тоҷикистонро баланд бардорам. соли гузашта дар озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман иштирок намудам. дар шаҳри ҷои якум ва дар вилояти ҷои дуюмро сазовор гаштам. вале ман дар ҷумҳуриявӣ ҷои намоянро ишғол накардам. ман кӯшиш мекунам ки имсол сазовори ҷо гардам. шунидани садоҳои марғуладор, оҳангҳои нотакрору дилошӯб дар ин рӯз аз он гувоҳӣ медод, ки довталабон барои мағлубият не балки баҳри пирӯзӣ ба саҳнаи ҳалкунандаи тақдири онҳо дар самти санъату ҳунар қадам ранҷа намуданд. аз ин рӯ талош мекунанд ҳунару малакаи худро дар сатҳи баланд манзури доварон гардонанд. аз довталабон 28 нафар сазовори ҷойҳои намоян гардиданд. аз ин 8 нафар соҳиби ҷойҳои якум, 13 нафар соҳиби ҷойҳои дуюм ва 7 нафар соҳиби ҷойҳои сеюм гардиданд. ва боварӣ дорем ки сол аз сол ин озмун довталабони хешро зиёдтар мегардонад ва дар даврҳои ниҳоии он, яъне дар даври вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ он довталабон метавонанд бо устодону оҳангсозон, бо шоирону адибон робитаи корӣ дошта бошанд ва тамрину машқҳои худро зиёдтар гардонанд, то ки дар даврҳои ниҳоӣ ин озмун сазовори ҷойҳои намоён гарданд. садои нотакрору форан марбут ба сарояндаи наврасест, ки бо шарофати рӯи кор омадани озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман имкон пайдо кардааст, ки ҳунару истеъдоди худро дар саҳнаҳои бузург назди устодони савту наво муаррифӣ намояд. ба гуфтаи аъзои ҳакамон дар шаҳри Левакан нисбат ба рушди санъати миллӣ сокинон таваҷҷӯҳи хоса доранд, зеро довталабон дар озмуни имрӯза аз рӯи ҳама номинатсияҳо аз худ маҳорати баланд нишон доданд.